дар вилояти Суғ давоми 5 рӯз инҷониб сокинони аз 60 сола болоро иммунизатсия мекунанд. Маъракаи эмкунӣ бар зидди бемории сироятии коронавирус аст. Ваксинае ки духтурон ба калонсолон мегузаронанд AstraZeneca ном дорад ва истеҳсоли кишвари Ҳиндустон аст. Иммунизатсияи ин табақаи аҳолӣ аз рӯи нақша ба шахсоне ки дар қайди дармонгоҳ истоданд гузаронида мешавад. Фарогирии марказии саломатии рақами 3 1028 нафар мебошанд ва ин гурӯҳ наздик як ҳафта инҷониб аз иммунизатсия мегузаранд. Ваксинае ки духтурон ба калонсолон мегузаронанд ғайрифаъол кардашудаи зидди бемории COVID-19 мебошад. самт ва ҷои воридкунии ваксина дохили мушакӣ буда ба мушаки делта монанди банди китф аст. برای گرفتن امکانی گروه‌های مقصدناک رو یعنی آدمای کلانسال 80 ساله بالا به دورنده بیماری دیابت قند، فشار بلندی، فربگی رو دعوت نمودیم. امکانی دو دوره رو در بر میگیرد. در فاصله بین امکانی از 8 تا 12 هفته رو تشکیل میده. сокини шаҳри хуҷанд Абдулмаҷид Бобоҷониён барои гирифтани ваксина бар зидди COVID-19 омадааст. ӯ сараввал ба назди духтур даромада аз вазъи саломатии хеш бохабар гардид. дар ҳуҷраи 17 худро номнавис намуда ваксинаи бемории бар зидди COVID-19-ро гирифт. вай ба ҷуз аз гирифтани ваксина ҳамчунин соҳиби сертификати беҳдошти саломатӣ гардид. гуфта мешавад ки ваксинатсия бар зидди бемории COVID-19 барои калонсолон ройгон буда ваксинаҳо пурра аз назорати ташкилотҳои байналхалқии тандурустӣ гузаштааст. این سرتیفیکات شما باید باشد ماه آینده خدا اگر خواهد ما دعوت میکنیم میبید ما با یک دور دیگر ایمونیزاسی گذرانده باش ما دوامش بنویسته میکنیم بایش شما دید من گمان میکنم که این چیز همه به نفع انسان به فایده خود آدم ها یکی عجیبش میگه در بین خلق البته آوازهای هر خیلی پیدا شده که духтурони маркази саломатӣ таъкид мекунанд ки гирифтани ваксина ҳатмӣ буда дар ҳолати саркашӣ намудан аз ваксинатсия хавфи гирифтор шудан ба COVID-19 вуҷуд дорад. Абдулмаҷид Бобоҷониён ва дигар нафароне ки дар марҳилаи аввал аз иммунизатсия гузаштанд пас аз 2 моҳи дигар боз вояи дуюми ваксинаи бар зидди бемории COVID-19-ро мегиранд. ҳадафи асосӣ пешгирӣ аз коронавирус аст. гузориши Парвина Исоева, Фараҳноз Набиева ва Юсуф Юнусов барои барномаи иттилоотии Хабар.